Салом алейкум Файзали. Бародар, инҷа Москва, Барвиха, Рублевка. Ин зура як наворат партоем ки ойди худат марди деҳқони рахшур фаҳмӣ. Ин чормағзои киристони Талдара. Ниҳолои чормағзи Талдара. Қортҳои худе ки дараи Сирхав. Ина ҳосилоша дидаистай. Қортҳои худе ки дараи Сирхаванд Файзалӣ. Ҷура дар ин боғи Москва доштагида тути Талдараро савз кардем, гелоси Талдара, зардолу овардагием, шинондагием. Рости ҳозир ба ҳосил наомадааст. Туто дар баранд, гелосо камтар майдаанд. Пероро овардаги будем пеше карантин. Инаи тути ноҳияи Талдара, айдиҳаи Пашор. Ина ҷура ғуруҳои тута дидаисти. Ака хомаи ҳолива мондааст бипухтанша як 15-20 рӯз то як моҳа. Ин ниҳоли тути Талдара. Анаи гелос, тои зардолу. Ин ниҳоли зардолу. Чӣ хеле мегӯй меҳнат шарафай. Инаи ҷура навора. Инишам ниҳоли тутае Файзалиҷон. Бародар гуфти худат ки меҳнат шарафай. Анаи ниҳолако гелосои деҳаи Пашор, ай ноҳияи Талдара, сангвори собиқ. Ина ҷура худе ки Барвихаи Москва, Рублевка. Так што бародар Файзалӣ, ина гуфти ҳамун чӣ ки меҳната худат медунӣ. Ёлмуное ки гуфти ҳозир нишонат метиҳам. Метуни ки дар наворот партоишу. Ҳатто модел овардаги шинондагием. Ва ёлмуно, ҳолмуне ки мегӯй. Бародар ҳолмунорани ай ноҳияи Талдара, ай дараи Сирхави деҳаи Муридон овардаги шинондагием. Хай гул кардан. Ҳозир ба қисми ҳосил гуфти гапо ғура печониянд. Ина ҷура ҳолмунои ноҳияи Талдара. Ина нигаҳ ка ба ғура омадагиянд. Ина ё ҳолмунои дараи Муридон. Ини қайшидан ҷура. Инишам ёлмуна. Ина ҳолмун. Инам ё ноҳияи Талдараи сангвор собиқ. Так што бародар, инҷам бо як чормағзи дига ай ҳамуҷа ай хонаи Боби Саттор мегӯянд, ай деҳаи Шаков, ай Тоҷикистон овардаги ин ниҳоли чормағз. Ина ба ин дараҷа расидагӣ. Боқӣ салом бошед Файзалӣ. Худо нигаҳбон боша. Блогерира баҳс нака ҷура бош. Мо ботем ти бо мо. Саломат бошӣ бародар.